باید کیف سفر رو فکر نکنیم. ما باید آینده کار فکر کنیم. برای اینجا ما باید فکر کنیم که چقدر ابرات کلان کنیم. باید یک ماشین نه، هر هفته 3-4 ماشین باید گذارونیم. این دفعه از کجا ماشین میابین؟ همه چقدر یافتیم از ناحیه و دهاتا. میدونم برای چی؟ ناحیه و دهاتا ده اساسا دهقانا زندگی میکنن. دهقانا доим серкор вақт надоран ҳар ҳафта ранги мо рафта бозорда шита торговаться карданда гӯшкун ва ё ҳозир хай интернета медонам кари бисёри ҳош ҳам як сайда мемонад чӣ сайт будета савдо тиҷӣ ҳанам савдо тиҷида мемонам мебинем занг мезанем то ҳам ҳамн номере ки занг зади мада метӣ манам занг мезанам мерем як тамом танқид мекунем машини задагӣ краска поён мезанем як тариф мекунем тариф кардагӣ автомат метавонад برای که پسیخولوژی آدم هم خیلی پسیخولوژی ناس خواندن در کار کتاب خواندن در کار رنگ یکم بیا ایزو یک سه چهار پنج شش هشت ایمان است یک چخیلی که میگن برابری برادری. Вообще-то наоборот, ты хамалишь. Миша, мадам. Pani Danga занг мизанам. Барчи да телефони ма? Фаромош кардам телефон дизна имрӯз. Алло. Ай саҳар 100 бор занг задестам. Чӣ ба телефонат хомӯшай? Телефон ма. Вай. Хай баъд мефаҳмам то чӣ гап шид. Долгая история. Ай телефони ҷурат занг намезани, я бор фикри мара намекини? Миша, нас. Моам наст, нази. Баш аввал пурсӣ накардам та. Бояд ҳатман вохӯрем. Тинҷӣ буд? Гапи муҳим дорам, бояд маслиҳат кунем. Майли? Ҳамун ҷои ҳарвақтада. Тез кун биё. Чӣ фаҳмидам. Ҳамо доим во мехӯрдаги ҷомода. Тамом? Майли шхай. Чӣ гап шида боша, мега срочно чин биё. Телефонто хай мегирам прокат да се рӯз то телефон гирифтана. Мангуш. Апти мераям. Ака онда пула дастам, майли? Мангуш аст. Бӯи безеба мекунам ба мазаи. Алло, қани куҷо шудӣ? Қариб 1 соат мешавад ман шумо дар инҷа интизорам. Қани куҷо шудан? Дабештум. Чӣ хеле сази? Салом. Салом. Телефонат кани? Имрӯз дуздидам. Бароям киштаги. Ба куҷо дуздидан? Ба шаҳр. Я духтарак. Қавли миёвам. Дай фикриро нака айфон куҷо гум мешавад. Хай чӣ проблема буд ки қа муҳими бад буд? Ко гап зан. Шорух гӯш кун. Мо то кайам хе мегардем? Нормалӣ гаштем чӣ кор кардем? Ман ба умеди шумо шуда ҳамаи хостгоромо отказ кардам. Шумо бошен фикратон дар кин куҷо? Ҳамин сол чанд хостгора? 1017 та. китоби Гиннес нависан дар кор 1017 та хостгор дар ягон духтари хеле хостгор бисёр намебиям медонем. Хулоса Шорух. Дина хонаи мо боз хостгор омад. Ба фикрам ин доф кор бисёр ҷиддӣ. падару модарам розӣ мешаванд. барои ҳамин ҳар чӣ зудтар бояд падарта хонаи мо равон кунӣ. чӣ? Як соат шудаи ман гап мезанам. фикра дар куҷо? Фикрам дар тай. ҳай. медонӣ ку акам аст дар пешам. чӣ кунам? вай акатон дигар зан намегирад ришаштон офаш расидагӣ. буртош мегирам. хулоса та 1 ҳафта муллат бояд ҳар чӣ зудтар падарта хонаи мо равон кунӣ. агар падарта равон накунӣ набошад ман шавҳар мекунам. хулоса та 1 ҳафта муллат.
А, чӣ шуд дӯстам? Сарм дард дорад. Канда партов. Ай? Дандонам дард мекард. Гуфти канда партов. Кандам соз шуд. Гуфтани ман сарма канда партум соз меша? Тамоми проблема халос. Нақл дорин тамиз. Иҷо одамо проблема дорам, мурдесен то прикол мекунӣ. Хай, чӣ шуд гап зан? Янгат Мадина бо проблема кард. Мега тезтар хосгорое ки туй кунем. Намедонам ки ман иҷо чанд та дига проблема дорам. Шорух. Мисли ҳамун кинои индис ки як духтари хушрӯя дидӣ, дарав ваъда медиҳӣ ки мегирам. Зарина куҷо дорем? Ман аллакай Асадова. Аҳа, ман интизор мешам, та биё. Салом. Салом. Алайкум салом. Чашма. Ношинос? Медонем. Душанбе шаҳри майда. Ҳама якдигарро мешиносанд. Лекин ман шуморо намешиносам. Ҳа шинос мешавем. Духтари хушро, шумо любовь с первого взгляда боварӣ дорем? Шумо тасма дорем? бовар кунем, вақти шуморо дидам, тассум дар чил хест. Нее? мегирам. Фақат суроғата гап зан, хонагиёно хосгорӣ равон кунам. Хандонгина. Серьёзен гуфтесан? Нознак фақат. ҳами қайб дорам. Ягон хушрӯчаро дидам, мегирем та. Иштаги ҳамин гапмада. Нархи камбудӣ дорам. Чикор кунам ака? Ман чихе зан мегирам ҳозир. Якумш зангир нестем, дуюмш қарз дорам, сеюмш дар пеш я акаи муҷарради 32 сола дорам ки ба наздики зодру зора 33 сола мешавад. Чихе ман мерам мегӯям навбат надоде ман зангир. Отам фаҳма мекушам. Шорух, иҷа дипломатияя кор бурдан дар кор. Яъне ки фикр мекунӣ аввал, баъдан оиларо ҷамъ мекунӣ ва маслиҳат мекунӣ. Чунки ин мушкили оилавӣ аст. Ман наметавонам ягон чиз гуфта дохил шуда. ҳамино гуфтанда мегӯям, лекин ман ҳушёрӣ қати гуфта наметавонам. Бояд ман нӯшам камтар. Яки басе. Баъд гуфта метавонам. Он наменӯшидӣ ку? Лекин ҳозир нанӯшам намешавад. Биё як ҷои зур мекунам, бираем бишинем. Камтар нӯшем.
این چی؟ نمی‌نوشین شروع؟ ман гуфтам менӯше ман нагуфтам чӣ менӯшем крепкия дар назар доштам ту чӣ хиёл кардӣ тема кардӣ алкаш биё ақл дори на тамиз не барои саломатӣ ақл тамиз ту надорӣ хай ором шудӣ бале дарди сар гум шуд ана нақд шудам акнун меравию бародаратро даъват мекунӣ мерам аввал бо акам маслиҳат мекунам ва баъд акамро гирифта пеши падар шинонда ду каса гапи сар мекунам прямо не хай чиз задам чи хай барои саломатӣ бале дада як гапи муҳим дорем гапзан шорух як рӯз доштаед мега ҳамонҷо хостгорӣ бирем хостгорӣ ҳо шумо магар қоидаҳои хонаро фаромӯш кардед марҳамат ҳар кас бо навбат ҳолати форс-мажор шуд дада чӣ мажор холоса дада ман зан нагирам намешавад чӣ қадар зудтар бошад ҳамин қадар беҳтар аст гӯш кун ту шарм намедорӣ шарм намедорӣ дар пешат акат истодааст то акат зан нагирад ту зан намегирӣ хай акам айби худаш бояд сустӣ намекард аз кӯдакӣ ҳамин аҳвол даже гаршок якум ман ёд гирифтагӣ рафтана гапи ман якто то акат зан нагирад ту зан намегирӣ фаҳмо охир падарҷон вай духтар як сол мешавад ки маро интизор аст аз пушти ман қариб ба 100 хостгорҳо ҷавоб доданд агар дар давоми як ҳафта шумо бо ҳамроҳии акам ба хостгорӣ наравед ба фикрам ман то 40 солагӣ ман зан намегирам гӯш кун ин тавр бошад ба қоидаҳои хона пунктҳои нав илова мекунем фаҳмо фаҳмо мешавад рав ҳуҷҷатҳоро биёр гап нест чӣ илова мешавад дада ҳозир мебинӣ чӣ хел ҳуҷҷат чӣ хел пункт пункти 12 шоҳрух ҳамон вақт зан мегирад вақте ки акааш гирад хоб ки тарафдор آفرین منم بخور
دادا این قانون شما از روی عدالت نیست. یکی اکم تاخیر عمرش زن نگیرد چی؟ با من هم میگردم بزن. اگر اکاد تا آخر عمرش زن نگیرد تو هم زن نمیگیری. من هم نمیگیرم. من نفهمیدم. همین کار فهمیدی؟ درست دادا. زن نمیگیرد. سیگار زن میگیری. باید میشتم. ای خیریت اومدی؟ ها کمتر کار داشتم. دایم همی بهانه 2 ساعت پس میبیام گفته بودی. بخشیش دادم چی خلای نقص ساز؟ نقص خوب نقص دکانه من روم مادرم یک چند بار زنگ زدم میلی خیر مایلش خیر بیا چوش کنم تا میلی دکانه مایل خیر تو پگره میلی شبا تو خوش خیر داداجان یک دقیقه داداجان یک دقیقه داداجان ما را من داداجان من آسته تمام داداجان تمام داداجان سبک شدین کجا بودی دختر جان؟ کار دادم داداجان کار دیر نکن. خوب شده است شبگردی کاری دختر نیست. خوب شده داداجان دیگر تکرار نمی شود. ҳайт аҷоибдай. қарз дорум. болоиҳои телефонро диздам. чӣ қиле кунем ай ситуатсия бирои ҷомеъ? Ка? Ачкитон телефон мебинем. Бисёр хондаи камта дамгирӣ мекунам. Беда ачкитон меморам дар ранги ачки Стив Джобс. Стив Джобс 350 миллион дора. Миллиард. Не. Миллиард бля. Нашид ачкитон ака. Пула кам нишон медодай. Интересно, и одам чӣ и қадар пула кор карда бошад? медони аз куҷо? Не. ин ҳамин чиз копия аст. оригинали ҳамин продуксия дар компания акаи Стив Джобс ихтироъ шудагӣ аст. аммо агар мо оригиналша харидорӣ кунем 70% зиёд пул медиҳем. Барои чӣ 70% именно? Бренд. Диден ака? Дар дунё чӣ гапай? 70% кор кардестан аз пушти бренд. Шумо гаштен шеру асар хонда. То ҷои ман фаҳмидам. шумо барои аз сел газидагӣ ҷанг кардестед. Тамом. Лекин пула ҳам як кор мекунад, ё не? Гӯш. ин суратакан дар инҷа часпон. Барои чӣ? шояд шафоати бузургон мадад кунаву. Та қарз буроӣ.